Як кас мега: «Бачам, авайда шаққа нашав, ҳамин корда накун», 10 булбулзабонӣ дига мекунам. Ай куҷо пеш равем? Ҳатто имрӯз майла, бо ҳамин оилаву зану гӯдаку фарзандои худмон булбулзабонӣ мекунам бисёр. Ай куҷо пешравӣ шавад? Ай куҷо як ду шавад? Худованд мегӯяд: зану мард барои якдигариш масоромианд, оромиянд. Мега: «Ман ай нафси худон додам, ки ором шаве, шумо ором шаве». Қасам ба Худо, беҳтарин дору барои марди зан аст ин. Ҳеҷ чия, ҳамаи доруҳои чия. Ин хеле ки одам зан қати, ин хеле ки зан мард қати ором мешавад, ягон дору, ягон тиб қати ором намешавад. Ира Худо мега: «Ман кардам, ай шумо ҷуфт додам, ҳафада набера додам». Ино ҳамаш, мега, барои одами ба ақл, мега, як мӯъҷизай. Ин фарзандо мӯъҷизаанд, ин набераҳо мӯъҷизаанд. Инора мӯъҷизаи илоҳиро Худо додаи мода. Инора хирсандишон ақиқай, хирсандишон номи некай.